Ихел ихел ҳозир бе мардум медурӯям анамхел. Ку анамхел созай. Ҳозир бе куб мардум медурӯ, ҳозир бе даиҷа ток дао э чи дома. Сабз ғалти. Ку вай аҳамият нате, вай братан инам хеле кор мекунад, вай ҳама сада. Эй на ака, рӯзи душанбе ман инра равон мекунам. Чӣ сада ҳақмон дуогӯ бошам. Салом алейкум, салом. Ҳама каса хуш омадед. Ишви Мадина, не, ишви Мадина нест, ай актёр, эй. Навиштиян ки ишви Мадина. Ака худат ишви Мадинаи ақита дар ҳақиқатан, не охи? Барои худо нахо шумо тоида ман мафкуратон паст боша. Ман ҳунармандам, мешиносанд, медонанд. Ман рафтам ба ҳамин зиндагӣ, масалан, кӯдако рафтам, пулма доданд, бозӣ кардам. Ман на Мадинара мешиносам, рафтомад дорум, на Рустама мешиносам, рафтомад дорум. Медонам ки Рустам блогер, тамом. Мана даъват кардан, ҳамчун ҳунарманд рафтам, бозӣ кардам, пулма гирифтам, омадам. Ҳақорат накунӣ, о додаро, хоҳарои апои, бас кунӣ ҳамин коротона. Ман чанд бор гуфтам ки накунӣ, обращение кардам, но кардам, рақати пайрӯ кардам, гуфтам биё видеом кун, гирифт видеом кард. Инсон ҳасте, шумо нести, ман ҳунармандам, ман блогер нестам. О, ман ҳунарманд. Ҳозир ба ака ҷада ман як кори дига мекунам. Ака ман ҳамин як чанд савол дорам, ҳамин саволо мехоҳам ҷавоб бигирам, тамом. Шумо мекунед биёи стол бите, мара бибинанд, мардум мара бибинанд. Мақсад иҷа дар овози худтам биёя хубтара. Не, не, гӯш кунед, не, мардум. Ҳамин ака, шумо як хелет ман намедонам, шумо таваллудои чандем, ба худо изо бикашен як хелет. Ҳамин одам ай давраи кӯдакӣ мо бояд ҳамамон бишиносем, охи ҳамин одам кияй ҳама медонад, ҳамира. Хоб, ака, савол дар худат. Дар дар филми орзу, дар орзуи падар дар кадом нақш бозӣ мекардӣ? Падар соли 2000 дар нақши ҷура, дар нақши ҷураи меҳрубон, яъне ки гурӯҳи Александр Албошо. Филме ки ман бозӣ кардам. Мадинара бигираи мардак ба худаш нангу номус дораи, барои нангу номус кашида чӣ коро ай рӯ гардондагай. Мадинара бирава ягон кас дига бигира. Мадина ниёз ба иам надора, и ба ниёз. И мардак аз сумша додиян, ҳамин мардак ба зан ба даҳанаш гуфтеса ман ба сума додан, не ки то и дараҷае ман медонам, дар ҳақиқатан бояд ин навор полный намебуромад. Ҳамин хел аста ака? На Рустам Қадим, ман ҳунарманд рафтам, бозӣ кардам барои зиндагим, барои кӯдакам пулма гирифтам, 600 тума, 500 тума гирифтам, омадам, шикам кӯдакома сер кардам, тамом. Ман ба ҳеҷ кама наёфтам, намедиҳад, бира кӯдакона дунё хар бихар. Рост. Ман бовар кардам барои худо, ман акарам пранка фай гуфтам биё, бовар кардам, ман на бозӣ кардам. Ман чӣ кунам? Ҳунармандам. Дуруст ака, дуруст. Салом алейкум. Ман албушоро бозӣ мекунам, ман наркоманҳоро бозӣ мекунам, ман одамкушоро бозӣ мекунам, ман ҳар хел, ман чанро занои одамкушҳои одаморо бозӣ кардагим ака. Баъд ҳавои биёянд гӯянд ки ҳақорат кунанд, гӯянд ки не, ту бозӣ накун, ту даюси, ту беномусӣ. Ман агар даюсу беномус мешудам, ман ду кӯдака дар барам намегирифтам, нигоҳ намекардам, мехӯрдум, мегаштам худтоқа. Ҳайма доли ҳамо одамое ки ҳақорат мекунанд, ҳаймада бошанд, ё мемиранд, инфаркт мешаванд, ё параллел мешаванд, ҷогаву ҷомо мешаванд, хоб мекунанд. Биёянд ҳамо одамое ки зиндаки сина мезананд, биё зиндагии мана бинанд, биё хонаи мана як бор бидурӯянд бинанд. Як хелеш мебахши, ака, дар хонаш рол то надорад, дар куни кисаш 10 дирам надорад, ранги мо гавзанию ваяби. Не, не, ҳайронам ба худо охи. Ман ҳунарманд, ман корма меяй, ман хондам, ман 9 сол институтро хондам, ман дута диплом дорам, дута соҳиби маълумоти олиям, ака. Чӣ кор кунам дига охи? Ҳама мегишона бо инами эфира ҳуй мекунӣ, шӯи Мадина, шӯи Мадина раҳда мебурам, ака, мошинора тирезош навой мекунам, шӯи Мадина чӣ хел бизан бигар. Чӣ воқати гав занам? Бародаро, суҳбат кеста, ина қатъи любой гап мезана. Ин мардак мега: «Ман актёрам, ман барои актёрим рафтам». Тамом, ин ҳами гапай байни ё тамом. Ин намешиносам одаморо, иҷа да кали зирак зиракӣ кардагай, тамом. Медонам, мерам, бозима мекунам, меём. Ё ки на, ягон клип да мега: «Ака, даги ҷое?» Мегум: «Хона дор, кор да». Мега: «Пага як клип ҳай». Мерам, аслан клипа бозӣ мекунам, корма мегирам, хай, кор. Ман на дизӣ кунам, на дизӣ кардам, на ғарӣ кардам, на ягон кори бад рафтам. Рост мегам. Ман ба худо ҳайрон мешавам. Ёдам бародарон, ҳаминҷа 58 нафаре налай кардан. Ҳамин рӯз мо қатъиян, бародар, ман ҳамира намешинохтам. Ман медонистам, ки ҳам хеле актёр аст ё не, намешинохтам, дурӯғ. Актёр мешинохтамаш, ҳунарманд мешинохтамаш, даже ай гудакӣ тамошош мекардам. Ана ҳамин хеле буд, не ки қатъии одам суҳбат, баъд ягон бор суҳбат карги набудем. Ҳамин рӯз дар Тикток шинос гап задем, гуфтам: «Ин ҳами хеле, ҳами хеле, ҳами хел, бародар, ҳами корро накун, ака. Нигоҳ кун, ту ҳунарманди, рафтай, ту рафтай, ту рафтай, ту рафтай, роли Мадина дар бозӣ кардай. Ман ҳеҷ кор карги нестам дар ҳамин ҷа. Мана мегӯям, дар риши фалон кунам. Барои ҳам аҳамият нате, ин мардуми худмона аҳамият нате, ака. Зиндагӣ та пешва, зиндагӣ та пешва». Баъд, ака, ман худман бо фикр мекунам, бо одамое ҳастанд, ки блогерое ҳастанд, ки бо одам мепартоянд, мега: «Ҳамин одама давадид кун, ҳамин одама қурат куна». И халиёам ҳастанд. Запись кунам, партояну. Ман аями чанд бор, ду бор, се бор ҳами прямой эфирда гав задестам, ахорат накар, ягон чи ҳами суҳбат кардестам. Ага, мебинӣ, ки ман дар туш хоҳам, хонада чизам рафтаеста, эфирам, съёмка. Дуруст, ака. Аввалан ама ҳамин рӯз хита дидум, ака, дар ҳамуҷа сарта вайрон кардан, ака. Чанд ҷо дар мақсадам хеле сарта вайрон кардан, гап хабарат кардан, ака. Барои ҳамун гуфтум, дуҷа дар дисе гап чапои хеле гапҳои безебшон задӣ. Ҳаракат ки назар кун, ҳамин гапҳоро назар кун. Алло, меша, акаҷон, як 2 минут пас занг бизанам, мешава? Хоб, барои ҳамун, ака, ман гуфтесам, аҳамият наметӣ хеле гап чапора. Ин ҳами мардак, ҳамун мардакия, ки пас намезана мардака, наоборот, дастгирӣ мекунад. Ман, ака, мисоли ҳамин рӯз ман ҳами акара гуфтам: «Ака, и хеле қилу пил бисёр ҳа, и хеле мирғ бисёр ҳа, чӣ мушкилӣ дорӣ?» Сан якду мушкилиша гуфт. Мо ҳамҷада, мо ҳамҷа як 15, 20, 30, 40 бачаҳои нормал ҷамъ шидем. Мақсад, як камтас маблағ ҷамъ кардем, партофтем, гуфтем: «Ака, бира, лави зиндагита ҳал кун». Ина эра меган дастгирӣ, э бародаро. Ба ҷои шумо бихезед, ба худо, вақти пеш ҳунарманд айдар медуромад, як барбар мехез пешош. Ози полный ход, ман намедонам, чӣ дар задай охи, соф ҳамин. Ина пеши гаптон аз Инстаграма ҳуй мекунам, як кас навистай, ки модарта фалон кунам. Мекунам. Хеле мурғоро аҳамият наметӣ, брат, хеле мурғоро умуман аҳамият наметӣ. Ман мегум: «Э бародар, ман номер дорум, ман ҷои муайян дорум, ҷома вес Москвада медонам. Гапзанат биё, мегум, қатит гап мезанам». Намеоям, фақат ҳақорат мекунам, фаҳмидӣ? Ҳақорат, ҳақорат ёра, ба ҳамн ҳақорат, ака, ёра ами. Намедонам, бовар ка, гарам шудам. Мегим шуна, бо ҳаму коршуна, бо ҳаму чизошуна. Бача, шумо мардак ҳасте, мардак боше агар. Ина адресои ман, ина диагностика, хобгоҳи шаш этажа. Ина биёе, хонаи мана бини, кӯдакҳои мана бинед. Мардак боше шумо агар. Салом алейкум. Барои ака, аҳамият натей. Зиндагӣ тавбар, ака, ба гапи мардум наку, пеш рафтан бигӣ. Фаҳмидӣ? Зиндагиро пеш бар. Дар гапи мардум мешавад, дар гапи мардум мешавад ку, гапи мардума бигирӣ, ай ҳама мемонӣ, ай зиндагитам, ай ҳама. Ина, ака, нигоҳ кунед, ина мо одамое ки гав мезананд, кундаки сина мезананд, ина бия 3 соат як духтара нигоҳ кунанд, духтарчаи майдака, синфи яка, 3 соат нигоҳ кунанд, бираванд ку, чӣ обозиш медиронанд. Дуруст, акай, акай Диловар, як ду саволот дорум, як ду саволои шахсӣ дорум, битун. Чанд сол шуда, мақсад инами оила ҷидоӣ? Ман инами 3,5 сол кӯдако дар бар ман, ҳамаи кӯдако отказ кардан, гуфтам, бар сағирахона парту. Ман гуфтам, ман беномус нестам, фарзандум ман чӣ мебарам, чӣ дилам мешавам, дар сағирахона мепартум. Худам нигоҳшон кардам. Ҳамаи тарафи авлоди мо, ҳамаи тарафи авлоди ӯ отказ кардан, гуфтан, худаш нигоҳ кунед, ки сағирахонаро барапарту. Не ки ман азобам кашам, азобам кашидам, ҷош омада буд, гиря кардам, ки ман духтарчама чӣ обозӣ дуронам. Синфи як буд, киртау изораш хати обозӣ медурондум, ба хотире ки мӯи сараш чӣ буд. Ман азобое ки ман накашидам барои ду кӯдакам. Ага мехезан, ҳақорат мекунану гав мезанану. Ман бо як бори дига мегӯм, ман Мадина қати отношение надорум, даже ман рафтуомадам надорум, ман телефон қатиам қатишам гапам намезанам, ман одаморо намешиносум. Медонам, ки Рустам блогера, медонам, ки ӯ ҳам муфизае, ҳам блогераи Мадина. Ман намешиносум ӯро. Ман рафтам, дар ҳамун якум бор дар хонаш дидам Мадинара қати ҳамун ду кӯдаки, ду бача дорад, кӯдакҳои ҳамоа. Ҳамин мисол, ака, вақте ки файрод кардан, мисол, ҳамин идеяра ки ту придумать карди буд? Ҳамин идея дар сари ки омад, ҳамин идеяра кардам? Ҳамин сценарияра, ҳами ҳамара худшон навистан додан, правильно? На, бародаро, наген акара, ҳар гап наген. И ака ба пай зиндагӣ хича, и ака, и ака оли Рустам пустаму Мадина усу беста ҷои рӯзоиш мешава, ки мерава, як фура, ду фура пиёзу картошкара мефурора, ки зиндагиша бо пеш бара, болои ҳами қадар ҳунармандиш. Барои ҳаму мард шен, ҳами душмани мард шен, ҳами душман мешен, душмани мард шен. Хеле қафош гап чап. Мо иншоалло, ака, қатъи худтол я интервюи хеле рӯбарӯ мекунем, мо ҳами мебурорем ҳамира. Атак, ака, дига барои 500 сум, 400 сум, 300 сум ҳеҷ вақт ягон блогериш нара. Любой блогериш меоя, предлагать мекуна, ака, суми амро ман метимуд, нара ягон ҷо. Тамом, ман инам имрӯз диди, ки, братан, ҳам хел дур омадам, я сухан кардем, ҳама каса ҷамъу гир кардем, алҳамдулилло. Ними бигем, 2 моҳа, 3 моҳа, 4 моҳа ойликта ҷамъ кардем, ака, додем. Авача, ҳар як шербачае, ки ҳар як мардакай дар дамоли ҳам ҳастаю, хеле марду аҳамият натешони, хеле данг девонара. Ба худо месупорам, одами гандарами нафаҳмида нафаҳмам. Ака, аи сипас сайти официально инстаграми хита ҳуй ки, чӣ гапе дорӣ нисбати кадоми, дар инстаграми худат гап за, видеои худат хати гап за. Ҳамун телефон, ҳамун телефони худат, агар гуфтум ку, биги нашид, алиш ки, баи иам хубай, алиш ки, инстаграмта соз ку. Фаҳмиди, ака? Ютубта соз ку, ютуби хита соз ку, ютуби хита. Ҳамин ютуб уқа соз куниш қинди неста. Бозе агар желание боша, ман ҳаминҷа полный аккаунт аккаунт туид мекунам, роид мекунам, ҳамира мешава. Ютуби худат боша, ҳама чизи худат боша. Ака, шурат номрота чӣ хеле бигирем? Нӯҳсад, нӯҳсад. 926 856 14 15. Дар ҳамин дуруни видео будурен, любоишда ҳаста. Дига ай ягон неофициальный сайт гап наза, ака. Чӣ гапи дорӣ, ай сайти худат гап за. Фаҳмиди, ака? Ай сайти худат гап за, ака, ай чизи худат гап за. Ай рӯи ту просмотр кор кесан, ай рӯи ту подписчик ҷамъ кесан, тура меорани аз сумино чиза метан, бадбахто хичон ката ката гирифтесану. Фаҳмидӣ? Барои ҳамон, ака, читанам хеле адуши да бартем, ягон хизмат чид. Хеле соф, хеле чорту порти ки мебинӣ, нами калла пали хеле ёда нара. Ягон видеошонда нара. Кадомиш да дар кора бите бугӯ. Ака, 9 сол хондай. 9 сол хондай. Дта диплом гирифта. И азоб кашидай, хондагита, меҳната ба як суми ночиз нате. 3000 битем бугӯ. Нами любой клип шеку задагим клип клипта. 1500 бите бугӯ. Фаҳмидӣ? Нара, хеле суми ночизи, хеле чизои ночиз да ҳеҷ вақт гарданта хав накака. Абача, ту 9 соли дроз рафтай институт, омадай, рафтай, омадай, иққа меҳнат кардай, 600 сум чие, ака? Паданала дамеброри, хай бугӯ, ака, ту 600 сум гуфтӣ, маҳ ина 1000 сомон, ямоҳа пули хона. Рост мегӯ. Чизи бача бачаи назм барои истифода бурдан ман. Вроде, ака, дта диплом дорӣ, бачаи басаводӣ, нахоҳӣ хеле хеле чорту порту калла пал тура хеле кунад. Ман намедонам, мехоҳам занг задан, рафтам дига. Мумкин ман амрула хушрӯ бозӣ кардам, ҳамунҷа гиря кардам, гиряи ҳаққонӣ бозӣ кардам. Намедонам, рост гап шудам. Тамом, бародаро. Просмотр инами якм қисмаш 4,5 миллион, 5 миллион гирифт. Ҳоли аввал рӯи ман маҳкам буд. 4,5, 5 миллион просмотр. Намедонам, дига ҳайрон шудам, гаранг шудам. Дига ҳамин намефура, ҳами хо ҳами домбром, ҳами ҳамсояи худ ман яка дар ба девор ман 13-14 сол қатӣ ман зиндагӣ биромада, мегам, ман бовар кардам, ҳами зани тия рост шабгӯ гуфтам, ту беақлӣ чӣ? Ту гуфтам, бовар намекунӣ. Агар ӯ, конечно, бовар намекунад. Ту гуфтам, зан медонисти, ман бор дига мегӯм, ки ман оиладор нестам, ман ҷудо шудам, 3,5 сол бе занам, қатъи ду кӯдакам. Ҳамин мардак бошад, биёе хонама, биёе, адресама шумо да нишон додагием, номерои телефонам медонӣ, биёе, бидурӯе, бине, биёе, ҳамсояя пурсе, ки ҳамин зан дора, ҳамин занаш Мадина мегам тона. Нами ҳайрон мешам, ба худо. Ака, худо нигаҳбонат боша, дар паноҳи худо бошӣ, ака Диловарҷон. Ана, ягон гапи пасту баланд гуфта бошем, бахшиш. Ягон хизмат чи, дар хизматем, иншолло, ба амри Алло. Ака, любое время сурат сурат я сбор шарте барои ҳамин брата. Бародарон, мо дар Тиктоки бародар да сбор кардем. И бародар ай хонаш, ай пули хонаш як тай 5,5-6 ҳазор сомон қарздор буд. Мо, алҳамдулилла, тай 2500 буд, 2200 буд, 2500, 600 ҷамъ кардем. Мо, иншолло, ба амри Алло, бо соатҳои 10-11 шавда боз сбор дорем. Мо, иншолло, ба амри Алло, ин мардакон ҳунарманданд. Мо гудак будем, дар таи телевизор ёра тамошо мекардем. Ай даст мо номагӣ намекунем, иншаалло, ягон ҷои сусуш нестай. Роста, як чиза ҳаётон набурорем, ки хеле одамо оли нигоҳ кунеда, ҳам хеле одаморо ҳозир қадр накардем, вақте ки баъд оно вақти марг мераса ку, баъд суратча мемонанд. Дурӯға, як шахсе буд, ки итарӣ набуд, як ӯ хеле да гап неста. Дар зиндагӣ қадр кардан дар кор одамо. Баъди мурдум, дига хеле одам будум, набудум, дига фарқе надорад барои касе. Ё нодуруст, ака? Дар ҳамин зиндагӣ ба қадрш расӣ, вақте ки мара гиҷо гиря мекунӣ, тори сажда дурӯғ мебардорӣ мешавӣ. Ё ки масалан дар зиндагӣ масалан чандш намекунӣ, пага мебинӣ ки ба қадд ба овардиан халқ нишон додасан ки ина мо падаромуда ё ки додаромуда ё акоомуда масалан ба қад киштестем. Азон амон. Барои ака Диловарҷон, аҳамият нате, Худо нигаҳбонат боша. Беҳтарин шахси одаме ки тура мега беномуси ису усу, вай одам хиёле мекунам худаш як шахси одами бадди ами мунофиқи ҳаромай. Барои чӣ бугӯ? Барои он ки ҳар касам дух намекунад ки ду фарзанда бемодар калон кунад, бемодар. Фаҳмидӣ? Ҳар касам мебанен аму дар души давлат мепартенаш, фаҳмидӣ? Сағирахона да мепартен, аму сағирахона бира пирри гудак шудаги айкай одамои солим, одамои на касалан, на девона, на одамои солим, на просто қишлоқда зиндагӣ мекунанд, фарзандошона нигоҳ карда наметавонанд. Хуш ба ҳоли ин мардак, ҳазор омад ака, барои ки фарзандота қадр мекунӣ, зинда бошӣ. Алло нигаҳ бидор, ҳамин ҷо даем ака, ягон ҷои сусиш неста, бо медирем дастгирӣ мекунем ака. Худо нигаҳбонот. Хоб хоб, барои ҳамон ку ҳа данг девона гауна зани қабул кун, ма хотир мегуфт соф мард бечора ҳам мебарам. Ҳо нигоҳ кунед бародаро, ҳаминҷа я одам мара ганда ҳақорати безеб кадай, номаш Илҳомиддин Ризоев. Илҳомиддин Ризоев, э Илҳомиддин Ризоев, ин дору, ин ҳами дору, ин ҳами дору барои зано ҳай. Фаҳмидӣ? Ин ҳами дору барои зано ҳай, барои заное ки мақсад ана ягон грибок доранд, мисол ягон исусу доранд, мисол поён шонда. Ҳамира ман дар ама куни ту мезанам ки ҳами куни ту ку сухта кунад. Фаҳмидӣ? Қанчиқ. Ту гап дорӣ? Ту гап дорӣ, любой ҷоям сайти ма да будуру номери ма да ҳастай, номерои ма. Ман қатъи гап мезанам. Хорошо? Чорт бля. Ана, яке агар бо ягон ҷо ғавсӣ кунад, ина ин дору барои харобкунӣ ай. Ина шахсое ки ҳами мехоҳед хароб шен, вес бипартед, ина ин дору барои харобшавӣ ай. Ина ин доруш барои ғавсшавӣ ай. Ғавсат мекунам, борикат мекунам, харобат мекунам. Ҳами доруҳои ҳамаш яктаи дар истифода мебарам. Кадӣ? Дараз бля. Нигоҳ кунед бародаро. Нигоҳ кунед чӣ хел падаркои хушрӯ, не қуръоное ки ручка қатиан ку дидед? На нав овардем ё. Ин боромон нав омад. Баъд дар кадом вагони хови паданалат макасинои мара дидаси? Макасинои ма семоҳа ойлик дар. Ин ай китоби Қуръон ай диде бародаро? Нав. Ина нав ай бародаро, нигоҳ кунед барои падарка, барои падар, модар, барои хоҳарчо, апо, ина нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ ай, дидасе? Нигоҳ кун ба худо. Чӣ хел китобаки хушрӯ. На. Ба бародаро бо мегӯм, ман не қорим, не супӣ, кадоми мара чест дастои инсонда мераса, ман гандагиш мекунам. Ина гап мезанӣ. Чӣ грубо гап мезанӣ? Ман грубо гап намезанам. Ман хорошо что ки ман грубо гап мезанам, не ки ӯра медидӣ оли гап шав, чӣ хеле гап зади, рафтора медидӣ. Этнал пайдо шудӣ, чӣ хеле шудӣ? Салом алейкум. Алейкум салом. Ина бародаро, ина иш бо дига намучай. Ака Фаридун чӣ хеле? Шукр раҳмат. Чӣ кардӣ? Сози хубӣ? Ҳо, ина Салом алейкум бародаро. Ин китоби холи. Ака Фаридун ку гап зад чӣ хели? Саломатиё чӣ хела? Ҳама ништяк. Зури. О. На мойка омадем, мошина мойка кадесем, битун абудрон худ чақчақ кунем, чо каси? Миямо дар чақчақ хират гап зад суҳбат кун. Ту та вара андохтӣ? Ҳа? Вара андохтӣ ё ки фарбе шидӣ? Не, братан, ман вара надохтам, ман заниматься кардешам ку. Маълум аст. О, заниматься болои сковородка да. Қошиқи вилка қатӣ. Дига зуд. Хоро хуб бобош накун. 60 кило будум ку, 60 кило будум. Фарбе кунам 78 кило шудам. Ва фоида мекунам, ман ҳамун сол хурда будум, дар байни 2 моҳ 12 кило вес гирифта будум қариб. Расида? Як курсиш 3 пачка, уже як ним пачка шафудум. Чун пулай, нигоҳ кунед. Ин бародаро, ин падаркае ки дар дасти ман мебинед, ин туҳфа мекунира ягон кас дар хонагиё, дар апа, хоҳар, модарда. Беҳтарин айда нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. Дидед? Хоб. Ман мошина бира нигоҳ кунед, ҳастам. Инаи, инаи, инаи китоб шай. Нигоҳ кунед чӣ ҳарфош хата хата ҳаст. Ина. Дидасе? Ҳарфош ката катаи хушрӯ аст. Баъд ҳам чон хушрӯ кунад самдили. Бобои Шӯҳрат, бобош дар ҷай нестай дар пеши? Не, не, не. Нигоҳ кунед бародаро чӣ хушрӯ аст. Дидасе? Ина ҳар як номерора навистесай. Барои заказ кардан нархи бародарон нархи 5,5 ҳазор аст. Ҳамин 5,5 ҳазор нест. Абача 5,5 ҳазор дар қатуфаи хушрӯи зебо. Чӣ мепора дигар? Ёфтӣ? Ҳа? О, баса, дар айсар пӯш. Дар маҳкам созӣ. Ана ин ки дар дасти ман мебинед, ин ай ки дар дасти ман мебинед, ин электрони Қуръон аст. Ин ай электрони Қуръон аст. Қуръоне ки ба ручка. Нигоҳ кунед бародаро. Ина 5 забон хати мехонад, 5 забон. Доруфурӯш, доруфурӯш. 5,5 ҳазор рубл, рубл. Рубл, рубл, рубл бародар. Ина, ина як китобаш иш чи ай? Ручкаки меганаш ку? Ин ҳамун ручкакиёш ай. Ин ручкакиёш ай. Ина. Шӯҳрат, а кадом метрои Люблиноди? Ман метро Маринода. Мариноди. Ина. Бародаро, ина. Инами агар бихоҳӣ ки, агар бихоҳӣ ки, мисол, ҳеҷ ҳамин хонагиё дарак надорад, ҳеҷ дарак надорад. Як тараф товуш метем, товуш метем, меравам дарвозатонро тақ-тақ мекунам, падаркара месупорам. Надашавад. Доруи фарбешавӣ чанд сум аст? Доруи фарбешавӣ 6,000 мешавад, 3 пачка. Ҳеҷ генеш. Доруи фарбешавиш на самом деле фоида мекунад. Ин ҳами як курсиш 3 пачка ҳай, ина поёнда рақамҳо ҳаштагия. Аму латара биёре. Латара биёр, дар ҷа бушу, аму приборша набушак. Дуруна. Шӯраҷон, зинда боши хай. Бародарое ки хунукӣ дорем, простатита, тез-тез пешобкунӣ мерем, пешобтонро қапида наметонед. Ина як намуди дигар бор омадага биохес. Биохес и ана маҳсулоти Малайзия ҳай барои простатит, хунукӣ, барои ҳамхобагӣ. Масалан, ҳаста ку яхе вақт мебинем ҳамин полни 1 минут, 2 минут да полни наснено мегреза. Ин гарени бародаро мошини бадай мақсад дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. Бо гап мезанем. Қуръони электронӣ чанд сумай мега? Чӣ мега? Қуръони электронӣ чанд пулай мега онҷо нависеса? Нигоҳ кун, шери на. Инаи сиёҳе ки мебинен, инаи сиёҳи нишон доду, ин 9000 ай, 9000 урусӣ. 9000 урусӣ ай, бе доставка, бе ҳичи. Ана бо дорем. Чӣ мехоҳад гуфта бошад? Ана ин бо дорем, ина ин намудаш дорем. Ина. Дидасе бародаро? Ина ин намуд дорем. Киш боша бародарҷон? Киш 9000 ай, не ки доставкаш полни дар дурун шай. WhatsApp да ҷавоб наметиме да Шуҳрат, WhatsApp да ҷавоб тиме. Охи намехе, ба қапош намехе, бишакиш. Алло. Ва алайкум ассалом. Шукр раҳмат мешавад. Шумо созен? Риана 04. Раҳмат. Чӣ куда мегӣ? Хорошо, номера ата шароит кун. Хуб, майли. Шураҷон, мара ҷура буро хай зинда бошӣ. Ман камтар кору бор дорум, раҳмои ба наздикӣ меоям. Хуб, гап нест. Мубораки муйсар. Мубораки ба наздикӣ меоям. Муйсар уже муйсар бомба шудааст, муйсар. Трап кади охи, бира бишон охи. Ина бароба баланд кардан Узмакс. Ина Узмакс ай, барои қада баланд кардан ай. Нуҳ занг бизанам номеро. Ака барои қада баланд кардан дору ҳаст барои 12 сола бача. Ҳо, ина ҳозир овардам ака, нишон додам. Ина барои қада баланд кардан ай. Ина барои қада баланд кардан ай. Ина барои қада баланд кардан. Ҳозир ҳам хебе Салом мара доп кун гап дорум. Ман тра чӣ хеле доп кунам бра Телеграм қати биё. Алло. Нарх чандай? Нарх чандай? Салом, чанд сола қадро баланд мекунам? Ай 18 сола, усум. 18 сола, усу, бародар. Нарх чандай? 26 нафар, давайте лайким, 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 мега ку. Асаб, бародаро. Анои ҳама, ба Худо, Алло нигаҳбонтон боша. Бо дар хатти алоқаем. Худо нигаҳбонтон.